Ва алайкум ассалом, Анвар Саидзода, салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Хоб, салом, ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум. Ман Нонбой Садови. Оҳ, акай Анвар Саидзода, салом алайкум. Сози хуби, ака? Фирдавс Жойлобов, салом алайкум, Фирдавс. Ва алайкум ассалом. Чӣ ҳол дорӣ? Ҳичи, гаштем. Салом алайкум. Чӣ хел, ака? Сози тинҷи, саломатӣ хуб? Гузаштем, чокар, чӣ ҳол дорӣ? Мешава, алҳамдулиллоҳ, хубам. Дар Питер. Эсонаи ака Исмоил, ватан омадӣ, бузбонӣ нарафтӣ? Исмоил брат, якта шеър Рӯдакӣ шавад. Гар бар сари нафси худ амирӣ мардӣ, бар кӯру карар нуқта нагирӣ мардӣ. Мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. Ака, столов ҳолам ҳаст? Ҳо, ҳастаю, дига одам кор кардисай, ман не. Брате, он нест. Антон, ты девонаӣ? Бо ҷод омадӣ? Не, не, дига одам кор кардисай. Ҳозир дар ҳамҷа шиштагӣ бинед, ки дига одам кор кардисай. Меҳрибон онам, ассалому алайкум, Узбекистан. Салом алайкум. Приморский омадӣ? Бале, дар Приморский мозӣ. Дар Питер кор пор кардеси, ака? Не, нав омадам, ҳозир документома туғри кардесам. Не, дар кор нестай, Назарҷон. Саломат бошӣ. Салом алайкум, брат, мо таксистои Душанбе айраҳатия бача Маяковскийро пахтӣ. Ҳо, нашуд Маяковский, маҳкам кардем ку. Уҷоро кандесия. Хоб. Ва алайкум ассалом, Самарқанд, салом. Говорит, привет, привет, привет. Чӣ корро ният дорӣ, Насиб? Ҳозирашда ҳеҷ кор ният надорам, ҳозирашда бекор. Ва алайкум ассалом. Ҳозирашда киҷон бекорум, документҳоро гирам, кани ба ягон кор насиб мекунем. Мумкин ами ҳиҷомаро гирам кор кунам ё документҳома соз кунам, интернет магазинҳома соз мекунам. Ё мумкин стройка кор дабром. Як кор мекунем охи, иншоаллоҳ. Худованд берӯзӣ накунад, ризқу рӯзӣ аз ҷониби Аллоҳ аст. Иншоаллоҳ қиёмаш мешавад. Ва алайкум ассалом, Сейралӣ. Наёмадӣ, Садови. Мешиштем, ҳоҷи. Е дафкам садои чизе мерим. Мери гапу чапу вағу ҷақ безор мешӣ, мегардӣ, мегӯӣ. Не, нарафтам рости садои. Чойхонаи Душанбе чӣ шид? Адо халос шид. Банкрот шудем. Чизу чорамона иқаша фурӯхтем, иқаш дар ҳамунҷо парфтагӣ истода. И чаларо ёфтем. И чала як худо дурӯғум накуна, мумкин ки ай даври студентӣ ма ай соли 2014 ҳайда ба фикрам дар даст ман. 2014, 15, ина 10 сол, 11 сол шуд. Дар дастам нест, дар хона буд, то есть дар Тоҷикистон буд. Аввало дар даст мекардам, баъд дар хона буд, бо ҳамин рафтагим яке ёфтамша буд. Як кори тенҷай, бро, чӣ кор? Конкурентҳо безебанд. Худо дурӯғгӯ накунад. Дурӯғгӯ нашавум, хай. Пул надорам, акай Анвар. Деньги, деньги, всё ты решаешь. Деньги, деньги, любить нам мешаешь. Гар бимирам дар ғарибии Тоҷикистонам баре. Ассалому алайкум. Ва алейкум ассалом. Сози, ака Исмоил. Шукра, меша, алҳамдулилла, раҳмат. Саломатиё хубай, курут тенҷай, бра? Меша, шукр, раҳмат. Ҳами май пешина кор мекунам, ӯ чида месозад. Ҳози гап документҳома ҳамин рӯзай пагай борум, ба сарш мекунам, акинаси. Сар ки кардам, реклама мекунам ша, иншолло, ҳамин мумкин пага, пагоҳи дига биёй кор кунада. Ба рӯзои ҷумъара мешавад, намешавад, ака Исмоил? Ё ки ҳам ближайший шумо да неста ягон тайга? Не, ҳози ҳаминҷа, иншолло, да примор да чи ай ба ку просвещение дай ку ятай дигар. Я бачи тоҷики хибонам просвещение да дора. Ҳози ман, иншолло, ҳамина мумкин то рӯзои ҷумъара сар киём. Ҳоли номаълум айле ки мумкин сарш киём. Хай, иншолло, рекламаш мекунӣ охиран вақти. Сар киём, иншолло, мекунам, ҳамин даст вай макунам, документҳо макунам. Эша, барои пурсидам, гуфтам, кор мекунад, намекунад. О, кунам, иншолло, Телеграм да ҳама ҷо да рекламаш мекунам ба биёед. Хоб, гап нест. Пешравӣ шумо дар габон. Оли лечение гайморит ҳам сар мекунем ҳаминҷа да, иншолло. Меша, барои мо рӯзои ҷумъа се бача қайфтем, биёем. Гап нест, биёед. Майли, худо нигаҳбон, акаҷон, иншолло, бо Майлиш, брат, гап нест, давай. Нигаҳбон. Майли, саломат бош. Эсона, куҷо шуд он дӯстҳое, ки дар вақти сумдорӣ Дастшона мегирифтӣ, имрӯз танҳо мондӣ. Дунё ҳамин ай, бародар. Ман аз ин чиз рӯҳафтода ҳам нестам. Наоборот, сабаб шуд, ки хеле одаморо шинохтем. Дунё ҳамин будай, чӣ кор мекунем? Бедавлат агар масҷиди одина бисозад, ё сар фуруд ояду ё қибла каҷ ояд. Бо давлат агар ташна бимонад ба сари кӯ, аз тақдири бад, аз тақдири хуб об барояд ба сари кӯ. Бедавлат агар ташна бимонад ба лаби ҷӯ, об шавад хушку. Ака Исмоил, ай ҳамун кафеи Тоҷикистон чизош мондагиай, ман кафе ҳуй каданем, я маслиҳат кунем. О, мондагиай: курпача, стол, стул, посудош, плита, табақҳои чӯбӣ, табақҳои чӯбӣ мондагиай. Бо чӣ мондагиай? Пардаю ваяй, чизи шашликаю, о, ҳамаш мондагиай. Ватсапумда нависон, чаққучуқ мекунем, иншоалло, вай проблема нест, бо хуб меша. Камкам мазза гирехта, грипп шудем, чо кунем? Расонда гап надорум. Та зинда бошӣ, брат, ҳазор раҳмат. Хеле айда, бародарон, нигоҳ ки ҳар як кор ба худаш як ҳикмат дорад. Ягон кор просто так намеша, фаҳмидӣ? Может, дар ягон ҷо ошибка кардаги. Бача, яхсара дидӣ? Ахса задум, ҳаминҷа ҷумид. Ягон кор бесабаб нест, бародарон. Ҳар як коре ки мешава, ба сари инсон мебиёд, ҳикмате дора бахча. Ва алайкум ассалом. Исмоил братишка, ами калағавси Рамазона, калағавси Рамазона мақомоти Тоҷикистон файрод, ман намедонам охи, бародар. Алҳамдулиллаҳ нагуфтӣ ку? Гуфтум ку, алҳамдулиллаҳ гуфтум ку. Экран пур шуд, ҳоҷӣ. Ассалом, додару сози саломатия соз, дар куҷои, додарам? Дар Питерам, бародар. Э, апа, салом алайкум, ака Исмоил, зиндаву саломат бошӣ, ҳамавақт пешрафт дошт бошӣ. Як бори дигар салом аз Масчоҳ. Мардуми Масчоҳ, салом алайкум, зинда бошед, мардуми Масчоҳ. Мурод ТВ, хуш омадӣ. Масчоҳ, Масчоҳи кӯида чанд бародар дорем, як ҳамкурс дорем ай Масчоҳи кӯӣ, Муҳаммад Ҳафиз ном дорам, Муҳаммад Ҳафиз. Главный саломатӣ мега, ҳамаш меша. Рост мегӯӣ. Духи чӣ хеле духи бошад, меша. Салому алайкум. Не, наомада ҳози, ба фикрам ки наомада. Не, наомада, дертар, мумкин дертар биёяд. Ҳуй сарпас кунед, намедонам, рости минам роша, ба фикрам не, занг бишзан. Ва алайкум барсалом. Бале, бале, саломатӣ боша, ҳамаш меша. Ман симкарта надорам ози, бародар. Номро тате нависонда, ман симкарта надорам. Симкартама маҳкам кардиян, короче, симкартара маҳкам кардиян, то документ накунам, намеша кара. Ака Питер, омадӣ, бо бизнесота сар мекунӣ? Бизнесора дига одамо гирифтаган, кор карисия, ман бекорам. Эх, хулоса, дига одам кор карисай, мо не. Лолазоре бо соқи май биёре, дар фасли баҳоре, булбул ҳама ҷо, ҳама ҷой балолазоре. Ака Питер, омадӣ, нависана, айбори Рамазони ҳаром гап назане, гӯш хуну меҷӯшад. Хай, ака, ҳамин дунё ай, дига чӣ кор мекунӣ? Давр даври ҳамон ҳаромхӯро шуда. Барои чӣ дар Тоҷикистон кор накардӣ? Кор кардем, иқад коро нашид охӣ. И хелайда, бародаро, нигоҳ кунен, ҳар як кор аввалаш ба худаш ҳикмат дора, баъд дар ки ҷои хатогӣ кардагием, ки ман намедонам дар ки ҷо хато кардагием, ки Худованд, мақсад, имтиҳон да гирифтмона. Ҳар хатогие ки карда бошем, ай Аллоҳ бахшиш мепурсим, аввалаш ай тавба мекунам, Худованд бахшамона. Банда бехато нест. Мумкин дар ягон ҷо ягон ошибка кардагим дар бизнес, кӣ медона охи, ё мумкин ҳичи ошибка накардам, имтиҳон ай, просто хел. Хайт, ягон гап аста да, короче, надорум, оз ҳеҷ кор надорам. Ака, бекор мондаин, мега, ирӯз байт хонда шиштаин дар эфиро. Бекори ҳофизӣ мезанам, ҳофизӣ мекунам. Шумо байт заказ кунед, сари як байт 500 рубл меша. 500 рубл карта да партоен, байт мехонумтона. Тоба, тоба, ягон ягон запись накунад, интернет партоен. Ака, я дутор гир, сарояндагира сар кун. Э, ман пешам камкам камкам мегирифтум, гуфти ҳамун гапо ку, як камкам завқ дорум да ами хеле, гуфтию гапо, ғазал ғазал хондан дау камкам. Чӣ мекунем, чӣ мегӯянд, номаш дар қабристон, камкам мехонум, мехондум, то есть мехонум, не мехондум. Ина рӯзои наздик, иншаалло, ҳуюш мекунем. Диде, ҳиҷомаи Исмоил хитшкесен, хитшкаресен. Ман худм корам накунам, номун кор кеса. Рафтода нашав, худо гирифт. Саломатият хуба, ҳама хуба. Э, ман рӯҳафтодарам нестам, брат, саломатим боша, ҳамаш меша. Ман пашолум намебарам, мардакборӣ. Мана бисёриё мегӯянд: «Э, зиқ нашав, хеле хеле». Аҳ, зиқ намешавам, ҳамаш меша. Саломатим боша, даст панҷаам боша, иншолло, ҳамаш меша. Ман, иншолло, ҳамаи ҳунара дорум. Ҳеҷ ки нашуд, мебурам, як стройка мезанам, калаву пус бу меша ҳамаш. Главный худам созам, саломатим созай, ҳама хуба. Иними қаш бас айман сози хуби. Ака, чӣ ҳол дорӣ? Гаштем. Саида, раҳмат, салом алейкум, апаи Саида, Саида. Ҷуръот мега, ки ҷо шид, ҷуръо адо шидам. Мега шоир, ки ман аз баҳри ҳама ёрони ғайбатгар гузар кардам, ба як сар дидаву санҷида аз як сар гузар кардам. Ман аз оне ки нонам хӯрд, аммо носипосӣ кард, қасам бар шири испеди ту, ай модар, гузар кардам, гузар кардам. Ман аз оне ки худро сол, ман аз оне ки солҳо худро хонда буд додар, гузар кардам, гузар кардам. Ба ман умре бародархон буд, аммо аҳди худ бишкаст, мега. Ман аз оне ки худро хонда буд додар, гузар кардам, гузар кардам. Ака Исмоил, салом. Мардакӣ гап дар ТҶК худ наметан, мақомоти бисёр намешавад дар оҷа кор карда. Бародар, рафтори пешрои худат валло қисам. Москва ба пеш, зинда бошӣ, саломат бошӣ, гап нест. Хондам, ҳиҷома мекунӣ, бирам биёрум та? О, ҳиҷома мекунам. Хона дам мега, ҳиҷома мекунӣ? Оҳо, мекунам ҳиҷома. Магарам ҳиҷомаро роҳат мекунем. Шоир Исмоил гап нест нависонда. Ҳалимова Малоҳат, салом алейкум. Ман камкам шеърам мехонам вақтҳои бекорим да. Ака Исмоил, қурутобхонат кор намекунад? Не, дига кор намекунанд. Дига одамо кор каресиянд, гирифтагианд, дига одамо гирифтагианд. Салом, ака, ва алейкум бассалом. Ака, соз шудӣ? Кам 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 соз шудам. И қараки маззам соз шуда. Модар фаришта буд, вале болу пар надошт. Шояд ки дошт, аммо худ хабар надошт. Грипп шуден фус. О, грипп шудам, кам кам грипп шудам, азам гирехта буд, вале хеле соз шудам. Кам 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 соз шудесем ака. Чо кадай чашмор тасварка кади? Не, не. Кам кам аллергия додагӣ ба чашмом дар ҳамон аэропорти Москва. Ой, соз шуда. Тайёр шав, бегаҳ меёрум та. Тайёр шав, бегаҳ меёрум та. Гап неста, биё брат. Гап зан, банка манкара мегирим, мерам, худо соз шавен. Омин, раҳмат. Салому алейкум. Ду рӯз шуд. О, дина паре. Шукр, меша, саломатӣ хуба? Чӣ кор буродӣ? Бекор? Ҳама сада охи. Зинда бошӣ. Ай, куҷа ёвум та? Да ҳами чиюм, Приморскиюм. Номрои WhatsApp ма гир: 400 00 95 25. Симкарта надорум ҳозир. Ҳозир симкарта надорум. Да ҳами Приморскиюм, гаштестам исусу бекор. Бояд документ спорӣ мерафтам, нарафтам. Оҳ, ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам, эй ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам. Олеся, привет, Олеся. Как ваши дела? Все нормально у вас? Я суруд хонака. Прикол меня. Ака Исмоил, Бобоҷон 88. Оҳ, Бобоҷон 88 чӣ гуфт ба мегӯяд? Барои чӣ Бобоҷон 88 чӣ гуфт? Бобоҷон 88 ҳамин Питер дай реклама кард, реклама кунӣ омадагай, чанд ҷора реклама кардиста, ку оғоз медай, он ҷои мӯи сарчаспониро. Дар Питерай. Нашод чӣ меги, чӣ гуфт ба? Салом аз Душанбе, Мансур Абдулҳамидов. Ва алейкум бассалом, мардуми Душанбе. Барои ӯ кӯдак гуфтишаку. Намедонам дига. Барои кадом кӯдак? Салом алейкум, бародар, як сбор накардем барои бечораи Рамазона, сум надошта бошем. Э, вай ки ҷош бечора, як гапое меги, рӯша сиё мекуна. Паданалад ай 50 000 ай любой конкурсгир мегира, рӯша сиё кара гашта. Не, серьёзно, хушрӯ мехонӣ. Зикрулло Кибаров, Зикрулло Кибаров, бародар, дилат барои худат сӯза, вай рӯша сиё мекунад. Ҳози занг зан, амун Рамазона занг зан, ҳози гӯ, ака, як ҷор реклама каран дар курай, сразу карта мепартоята, дар ҳамун карташ пулша мегузоронӣ. Ва як картаи кадом сол заблокировать шудагира дар мардум скриншот кара нишон дода гашта, рӯша сиё кара гашта. Салом, муҳтарам Исмоил, аз Корея. Оҳо, Корея, мардуми Корея чӣ хелен, созен, теҷен? Тоҷикони дар Корея будагӣ чӣ ҳол дорен? Корея, мардуми Корея. Номрота оста оста гу нависум. Номер надорум, ватсап, ватсап ма навис. Номрои Тоҷикистон ай, номрои ватсап ма навис: 400 400 00 400 00 95 25. Сонда ака Исмоил, аз шаҳри Тула биё. Шаҳри Тула да чӣ гапай равум охи? Бекорум, ягон кор боша равум. Тула, Тула, Тула киҷо буд? Ҳичи не мешава, гаштем дар Корея. Коро чӣ хела Корея да? Хубай, ҳама хубанд? Бачаҳои тоҷик созанд ҳамашон? Ҳамаш салом гӯ. Воронежа медони, ака? Бале, медонам Воронежа. Воронеж бародаро дорум, дар Воронеж чанд рафиқ дорум. Модар, модар, парастори дилам, эй рӯшанӣ бахши чароғи маҳфилам. Модар, парастори дилам, эй рӯшанӣ бахши чароғи маҳфилам. Ман бо дуои дар Питери, Исмоил нависонда. О, ҳозирашда дар ҳамин Питерам. Ҳама соза, наёмадӣ Корея иҷаро обод кунӣ? Охи, бародарҷон, барои Корея рафтан пул лозим. Як дуюмаш ки ҳуҷҷатҳои мо намешава усул кардан, даводавш бисёрай. Дар шаҳри Тула ҳама одамои ғармиянд. Тула дар пеши ҳамшаҳриёт биё, мегӯм. Ман ғармӣ нестам, бародарҷон, ман ай ғарб нестам, бародар, ман ай Тоҷикистонам. Аз Тоҷикистон мешам, бачаи тоҷик. Бале, ҳами Россиядам, Исроил Мерганов, да ҳами Россия, Менгалов, да ҳами Россиям, братҷон, бандаи Алло. Салому алайкум. Воронежа медонам, Воронежда будам, уҷо да яду рафиқорам дорум. Бо кадом нафарое ки дар прямой эфир мефурошона, дуроян, чақчақ кунем. Прямой эфира дар Телеграм пафтагиам. Душанбеи не, не, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиганҷ. Карда будем ку, Шаҳбоз Наимов ба видеош кардам. Аллоҳ бараката дита. Раҳмат, Исроилҷон, Исроил. Ака Исмоил, ҳамун асоба чӣ хел биёвем? Кадом асоба? Асҳоб да ҳамиҷа. Кадоми асҳоб ша? Асҳоб якш да ҳамиҷа, якш дар ҳами бега, якш Тоҷикистон рафт. Дута асҳоб ай да ҳамиҷа. Оли обед нашида, ҳичи нахӯрдеси, Исмоил? Хӯрдум, тенҷ сер кардам, алҳамдулилло. Исмоил, шаурмачи бикуб, мегири я метр шаурмачи? Ака Исмоил, ҳиҷома чанд сомона? 2500 рубли русӣ. Асоби аймағмуротайку, ҳардуш аймағмуротан, ҳардуш ҳамиҷа будан. Якш ҳами бегар Тоҷикистон рафт, якш оли ҳамиҷа, якш ҳами бегар Тоҷикистон рафт. Оли дар раҳай нав ҳами мошин қати рафта, ҳами бегара ки кардам. Э, бача, ягон тадагар эфирда чахчах карданӣ бошад, ссылкаи эфир. Аз баҳри мурдан, магар онҳо ки ғам хӯрдан намурданд. Асос ку, иншаалло, ҳоли мерем. Қурутобхона кор намекунад, дига дига одамо кор каресиян, ман не. Я одам намусонда, конкурс сариштем, мана сар магиран, ин корро намекунам. Агар мирм гушнагӣ деним, хе дар замин ғалтум, гӯянд ки иними ҳозир дар ҳалқ ов мерезем, баъди ҳамин конкурс кунӣ. Агар мегӯм ки не, ов нарезе, андемо мирму намекунам. Фаҳмидӣ? Худованд худаш, аввалаш Аллоҳ худаш имш ки иншааллоҳ ман намекунам. Ака Исмоил, ресторани Душанбе будагитона чапа кардан Маяковскиро? О, чапа кардисем. Ҳоҷӣ, биё ҳамин Садовиро обод кунем, кафеи зурай тайёр, нонвой, ҳама чӣ дорад. Пул надорам, пул дорӣ? Пул дошта бошӣ, биё равем, гирем, кор кунем. Охи мерам, мегирам, бас мекунем. Гап гапи пул, пул, деньги, деньги, всё ты решаешь, деньги, деньги, любить нам мешаешь. Гулбаҳор, са механди, а чақчақои манда. Пул дошта бошӣ, биё равем, сарш кунем. Охи проблема нест манда. Замон замони пул шуд. Ояндаи худро, мегӯяд, дар Тоҷикистон чӣ гуна мебинед? Беҳтарин. Ғарибӣ омада, кор кара, пула роҳӣ каран мегирем, Тоҷикистон зиндагиро дидан гирем. Аки мо ҷура дар тақдир тан додем. Худованд моро барои ҳамин ғарибӣ офарида буда. Апашкаи повари ту ҳаминҷа якта кафе гирифтагия, кор мукардеса. Кадомиш? Ассалому алайкум, бародар. Ва алайкум ассалом. Салому алайкум, брат. Раҳматӣ. Барои Рамазон чӣ мегӯ? Раҳмат. Барои Рамазон чӣ мегӯӣ, ки баъди пула метиҳам, баъд кор дорам, мега ку қатӣ худ. Э, ман оли мегуфтумша. Просто ку вай ҳаром медона, ки ман ҳақорат намекунам ша. Биромада лақлақ кареста. Шӯҳрат зан ша ҳақорат кареста, зан ша фалон кареста, дам намезана шӯҳрата. Барое ки меринай, вай медона, ки шӯҳрат як ҳайвон ай. Любой ҳақората мекунаша, метарса қати вай сар ба сар шудан. Лекин вай ози мана соз намешиноса, фаҳмидӣ? Ман бачаи хубум. Хубида беҳад бачи хубом, то ҳамун ҷои охира. Ба яке сӯзана ки сарам чапа то охира ку, ба мегирам, ами ба тамоми авлоду аҷдодаш мерам. Ба ҳози мана соз намешиносам. Наҷибулло Авазов ва ҳаром пули ӯ, ҳар одами ниёзманда хӯрдагия, ки ай вай любой корро аждад кардан мумкина. Агар вай тӯҳмат накуна, манаку ягон чи тӯҳмат накуна, лекин дили ман ай худам, иншааллоҳ, пуррай. Ман ҳаққи ягон каса нахӯрдам. Салому алайкум. Ҳаққи ягон инсона нахӯрдам, ҳаққи ҳеҷ кара намехӯрам. Ман дилам ай худам пуррай, лекин тӯҳмат накуна агар ки вай паат бо тӯҳмат ҳам мекунам да. Нашоти мегӯӣ, ки ягон касяк дошта бошуму ягон проблема, ман, алҳамдулилло, дилам ай худам пуррай ин қадар, лекин вай паато тӯҳмат мекунанд, тӯҳматчиам. Рамазона мегӯяд, о ҳаромхӯра, ҳаромхӯр, паат боҳна кофтеста, ки калтои ман маҳкам шудагиай. Охи, худо гирата, да я одами дига пула гузарон, роиш кина рава. Баъд мегӣ, вазъиятам безебай, рӯ тасиё мекунӣ. Вазъията 100%-а кор кара гашти, ҳар рӯз я реклама зада гаштеси, мемери, пули абу реклама таят шакири, ҳамон одама пулша роӣ кунӣ. Тасиё кара гашти, пати маймон. Эсем Шарипов ростш мега. Чӣ мега Эсем Шарипов? Говорит привет, навистай бандаи Алло. Привет, привет. Ягон тан агар Телеграм да ссылкаи эфира парфтагим, ягон та чахчах карданӣ бошен, дуроен, ҳамун ссылкаи эфир дар Телеграм мондагай, дуроен, гав мезанем, чахчах мекунем ҳамиҷа. Эфир ссылкаш дар Телеграм аст. Ягон та боло буромада гав заданиен, эфир намебиёе, эфир ягон та эфир намебиёен. Ва алайкум ассалом. Э, зур гап мезанем да. Ҳалимова Малоҳат, механдиям. Ва алайкум ассалом. Наврӯз сози, хуби, тенҷи? Биёма, миёма ка ссылка дар эфир пафтага. Телеграм канал Исмоили Тоҷик. Я футболкаи зард дорум дар танам, я майкаи зард дорум. Дар главныйш Исмоил Тоҷик нависонед, мебуро. Исмоил Тоҷик. Ватан афсона пардозе, туро афсона мехонам. Ҳақиқатномаро дорӣ, ҳақиқатнома медонам. Мобиле тайм нависонда, чӣ шуд ошхона? Ошхона адо шуд. Хоб, кира мебинӣ? Ҳеҷ кара надидам. Кира бинам, бародар? Ҳамара мебинам, иншолло, чишмо мебинам. Аҷоиб савол, кира мебинӣ? Ҳамара мебинам ман, алҳамдулилла, чашмом соза. Ами касе ай пешам бироя, мебинам ша. Ҷазир ба рӯи Рамазон, ҷазир чӣ ба рӯи Рамазон кадиша мегзара, ҳамаш сабр. Э, бародарҷон, ман, алҳамдулиллоҳ, ба худо қасам мегӯ, ман зиқ нестам. Е, мардам, шумо ҳамин гапа мегӯед, ман худман нороҳат ҳис мекунам. Мегӯянд, ҳоҷӣ, сабр кун, ҳамаш мегзара, ҳамаш хуба. Э, ман, алҳамдулиллоҳ, Аллоҳро ҳазор бор шукр мекунам, тану ҷонум саҳатай, дасту панҷам саҳатай, пашшоли ягон чизиш надорам. Омад, рафт, тамом, як чирки даста. Ин молу мулки дунё ҳамаш мебиё, мерав. Барои ҳамин хитонда дарс шавада, ин тамошобинои манда ҳамин чиз дарс шава, фаҳмидем? Дарс: ҳеҷ вақт ба давлат, ба сарват, ба пул, ба ноз, мол, ба чӣ мегӯянд, кафедорум, пулдорум нанозенда. Мақсади гапа фаҳмида, хит каре, чӣ гуфтесам? Ин ҳамаи ино чирки дастай, мебиё, мера, мебиё, мера, мебиё, мера. Ман, алҳамдулиллоҳ, ҳазор бор шукр мекунам, тану ҷонум саҳатай, саломатим хубай, зиндагим хубай, умрум боша, кор мекунам, бо ҳамаш меша. Ман вообще пашолум намебарам, мардак. Мегӯ мехоҳам грипп шидам, ам биниём соз шава, оби биним нареза. Иншааллоҳ дига ҳама сада. Ин кам-кам грипп шидам, оби бинӣ наместа. Рости гап, як дастмола кабин, як дастмола ки чанд метрара мегирам, қатӣ мегардам. Бинима тоза кардам. Бини ғам додестай, дуо кунем ки ҳами оби биним қоқ шавад, тамом. Э, ҳамин шуморо ҳозир дидесам, чӣ хел байд гуфта шиштем. О мегӯянд зиқ наша. Ҳава ягӯ. Э, саломатим боша, ҳамаш меша. Дунё гузарон, моли дунё гузарон. Дунё гузарон, моли дунё гузарон. Мо пир шудем, эй аҳли ҷавон. Мо пир шудем, эй аҳли ҷаҳон. Эй мо нағмасарои дили ошиқ писарон. Мо нағмасарои дили ошиқ писарон. Нарисонда ту Москва рафтӣ, бобоҷон 88. Не, худмам дар Питерам, манам Питер омадагим, оз дар Питерам. Як дуо бути Рамазона. Ҳамо қарша. Ҷа Аллоҳ хору залилш кунад. Парикмахер кушоди чӣ? Не, ҳаминҷа парикмахер як одам да шиштагӣ. Ҳамин як парикмахере ки дар ҳамун пеши корхонаам буд, ку ҳамунҷа дорам. Як дил мегӯяд буру, буру, як дилам мегӯяд наро, наро. Бовар надорам, бидон, бидон, ҳаракат накунам. Султони қалбам ту ҳастӣ, ту ҳастӣ, дарвозаҳои диламро шикастӣ. Паймони ёре ки бар ман бубастӣ, дил интизорам. Шоми кӯчаи зебо, зебо, сайри кӯчаи шабҳо, шабҳо, бо ёди ту ман ҳар рӯз, ҳар ҷо дар интизорам. Ай Холиқов да шайда Аллоҳ ҳидоятш кунад. Агар лоиқи ҳидоят боша, набоша, Аллоҳ хору залилш кунад. Мардум дар ҳақиқат қурутоб дошт, ин одам ҳами хел. Саломат бошӣ. Худованд ака худаш ҳамавақт худованд инами хоксор будана насибмон кунад. Бародарои дунё ҳичи дунёе нест. Дар ин дунё кӯшиш кунед дили ягон каса наранҷонед. Дар ин дунё кӯшиш кунед ҳамавақт ҳамин позитивный одам бошед, да, позитивный одам. Мақсад ки чӣ хел гум? Чӣ хеле ки дар ҳаёт ҳастед, кӯшиш кунед ҳамон хел бошед, тамом. Оҳ, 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 оҳ. Двойники мана диде? Иҷа ба ман ин мардум хела шитра даги нест, айсо. Эна, чӣ хела ҳардумон як хеле. Э, э бача, камера раҷа. И бародарат шинохте? Сахача. Двойника. Ҷо меди? Давай. База, бас ку. Ман хӯрдагиам. Ҳама сада. На як қайлара тов додум, задам. Бас кара шистем дигар. Ӯ ҳароми Рамазон омӯз надошта, барои дуои ту омин гуфтем. Худованд омин ҳофизиро сар кард. Як дутор, як гитара намераса, тамом. Гитара зада наметонум. Салом алейкум, сози додар Исмоил, ба пеш додарҷон, зинда бошед. Раҳмат Исайн Холиқович, саломат бо. Бобои қанд нест, бобои қанд дар Тоҷикистон. Оҷи соати 17:00 ай кор мебарам, занг мезанам, биё хона ба ҳамкаҳот қатӣ. Хай, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ҳам ватсапам дар нависон, зангум зан, пешакӣ не ки зангум зан, брат, барое ки чанд банка гирифтан дар кора, ба иҷа леза пезора ҳамаша гирифтан дар кора, пешакӣ гом зан, чтоб ман чизома гирам қатим. Кадом нафарое ки дар Питерен, ҳиҷома карданиен, ҳиҷома гирифтаниен, пака озираш дар ҷон тайёр нест, хонаҳотон дар кор шава, мерам дар хонатон ҳиҷома мекунем, тона гав занен. Кадоме ҳиҷома гирифтаниен, гап занен, бародарои азиз. Ҳиҷома, ҳиҷома. Рӯзои наздик, иншолло, ҳиҷомаро мекишом. Ҳиҷомамо мекишом дар Питер. Бо, иншолло, бо ҳамбаҳс мекунем. Ҳиҷома кара. Дрифт табочка. Дрифт табочка медурем, ай дрифт табочка эфир мекунем бо. Исмоил мега, ягон акция сар надоди. Чира акция сар дед? Худма акция кунам. Чира акция кунам? Ҳеч надорум дигар. Даврое буд, акция мекардем, нест. Акция бучи, акция кардем, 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 ҳама чи тамом шид. Ушам нафурӯши бо. Э, рости гап, ами корхонаҳо ма фурӯхтам, пул ма надодам, фиребум кардам. Ами қурутобхонара фурӯхтум, ними пул ма надоданд. Қурутобхонаи Тоҷикистона дар фурӯш мондум, ҳеч ка нахаридша. Ду холодильник доштум, холодильникома фурӯхтум, як ду майдачайдара исусу фурӯхтум, тамом. Боқимонда чизом ҳама дар ҳамунҷа парфтагиай. Иса иҷа банкрот шудем, иса Тоҷикистон банкрот шудем. Хулоса, иҷадам пулмона надоданд, Тоҷикистонда сӯхтем, пулмона надоданд. Авҷора гаштем, ами 10 марда борӣ. Ҳамеша дар ақтон дуогӯем, додарҷон, саломат бошӣ. Куҷои Питерда, Исмоил ака? Ҳозирашта дар Приморский, шогирдои Рамазон будай, фиреб кардиям. Аромхӯр суми ӯ бародара додак? Не, надодай па. Дилам барои ҳамун гудак ганда суфат. Ҳамун гудак бечора. Оли ӯ гудака рӯша бинен ку шумо. Ҳамун даст дастош чӣ аст, ҳамун касал, ҳамин рӯшдам астай, чашмоша кур карагиай ҳамун касал. Исмоилҷон, биё, ҳамун суми Рамазонама партом, дига нагенеш, илтимос. Ба одами ба номуса айб, ай бародарҷон. Абдусамад Маҷидов, беҳтарин меша. Парто, ягон сумша парто, ягон сумша бо мо ай сусу сабират мекунем, мепартоем, иншоалло. Додарҷон, ози дар киҷо қарор дорӣ? Дар Питер, дар метро Приморская. Аҳволи зори диламро надонӣ, бо ту чӣ кардам, ки бо ман ошноӣ, ай қалби зорам. О, як дил мега буру буру як. Исмоил, хуш омадед ба Питер. Сафар Саидов, раҳмат, саломат бошед. Як Абдусамад Маҷидов, чанд сума қарзи Холиқов? 30 000. Короче, 30 000, 5000 ша ҳаққи кором гуфта, гуфтай, 25 000-и дига бояд ҳамон одам да мепарфтай. Хулоса, бояд 25 000 медодай ҳамон одам да, надодай. Бекор мемонӣ, суруд хонда мешинӣ. Чӣ кор кунам, бародарҷон? Ё Аллоҳ, ҳазор бор шукр, худоро шукр. Соат 12:16 шудай. О, регистрация кардам, дина я регистрация кардам. Аки насиб бошад, документ мекунам пагаҳ. Ака Исмоил, бо родут корут хуб мешава. Ман айна ранги худат шуда будам. Ина Наҷибулло Авазов, сози тенҷи, ака? Хай, худо хуб шавад, дуо мекунем, ки худо хуб шавад. Камкам маза нест, бинӣ ғам додеста, чашмо қати грипп шидем, намедонам, ё чизе аллергия додай, намедонам. Фақат ҳамин қад дору хӯрдестем, нашидеста, соз нашидестем, ҳамин қад дору хӯрдестем. Корои хитамоли турбай ку. О, турбай, ҳама турб шуд коро. Редиска бекор мемонӣ, хун буд. Як рӯз ошхӯрӣ омада будум, ҳамун хуш омадед гуфтеса будӣ. Аа, мобиле тайм соза, зинда бошӣ. Ҳа, ки бародар, ҳамин хелай кору бур. Навай хохестум, бо хоб дорум, чӣ хел шидан. Ака Исмоил, меган, дар Питер Гаррени ҳаромхӯр ай Ваҳдат бисёр ай нависонда. Кия? Э, тоба, ҳаромхӯр дар ҳама ҷо ҳаста. Перемен климат, ай гармиё ватан ба салқинӣ омадӣ, бо вай бинӣ ғам додеса. Иншоалло, созаша, иншаалло. Ассалому алайкум, ай Тоҷикистон. Ака, я маслиҳат битим та бите. Чӣ маслиҳат метӣ, бародар? Зинда бошӣ, пеш барори муваффақият таманно дорем, зиндаву сарбаланд бошӣ. Раҳмат, саломат бошӣ. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Чӣ кору бародарӣ? Ҳозираш да бекор, кор надорум, бекорум. Документҳома туғрӣ кардестам. Насиб боша, ният дорум, мегум, ҳамин ҳиҷомара сартем, ҳиҷома, дору порура сартем, авиакассара кушон, бо ҳамин я ҳамбас кунам, мегум, кани чӣ меша бо. Просто дилам барои кӯдак месӯза. Зарраи эмон дошта бошӣ, ҳаққи мариза намехӯрӣ. О, аку зур, оши бепул 20 сумда шаурма мехӯрӣ, то бега мешини кабинеда. Нашад ки балкон ягон сусми ҷама кунам, мешава мардум? Чӣ нашава ки балкон? Чӣ, Наҷибулло, чӣ нависондӣ? Намедонам. Нашава ки балкон чӣ ягон сусми ҷамъ кунам, мешава мардум? Чӣ мега? Ака Исмоил, ман хата сахт эҳтиром мекунам, мехоҳам я маслиҳат битум та. Ҷалолов Анушервон, гап нестай, бираҷон. Чӣ маслиҳатай, бите охи, кани я маслиҳати хуб тема охи. Чӣ маслиҳатай хуб ай охи? Иним хе, бародаро, маслиҳат тиен, я дигаритона соза. Саха, киҷо рафтӣ? Чӣ дори дар дасти? Чиро дар инҷа намехӯрӣ? Майли. Тоҷикистон да истода натонисти? Не, натонистам. Натонистем, нашид, коро нашид. Лабай. Оҳ, ватанам, ҷон ватанам. Э, бародаро, кадоме дар эфир баромада суҳбат карданиян, ссылкаи эфира дар чӣ мемонам? Дар Ютубум, э, дар чи, Телеграмам, Телеграм каналаи Исмоили Тоҷика дорен ягон тар? А, бача, ҳами Телеграми мана надорен охи? Ҳай, Ватсапам да нависонен, ссылкаро роитон мекунам. Ватсап магирен, номрои Ватсап магирен: 400 00, номрои Тоҷикистон ай: 400 00 95 95 25. Ягон гив сарте, гив сартем, 50 подписчик гарантия тия, гарантияш қати 50 подписчик мегузаратона. Мегу, меша, бародаро, гиви аввалин моно мо сар метиҳем. Подписчикое ки мо обуна шудагием, дуроин обуна шавем, 50 подписчик гарантияш қати, ай 50 то 100 нафара я илоҷ мекунем. Хай, то 100 нафара мекунем ша. Як фейкай пейка як кор мекунем, рафиқоро мегирем, дар ҳамин каналҳо обуна шавем, телефонҳои ҷуроҳомонро мегирем, дар каналҳотон обуна мешем, я дастгирӣ кунем, ҳамин гива гузаронем. Гива гузарондем, ягон чӣ мегирем, метиҳем тона, ягон духияй ини хеле мегирем, мебинем дар гивмон, ин хеле мебинем, мешава, ини хеле об писпискунак, об писпискунак мебинем дар гивмон. Эй, дар гивмон парик мебинем, парик, парик чӣ хела ин парик ай кияе? Дар гивмон парик мебинем. Чӣ хела мӯи сарам хе причёска кунем? Мӯи сар чӣ хелай? Причёскаҳои навбурома. Дафшави якия ки бошад? Салом алейкум, бародаро, ку як лайкоту мамонед. Причёска чӣ хелай? Дасту дилам чӣ хеле шиди, дафт ношиди, қапашм безе. Бекор мегардӣ, мардум зиқ меши. Салом алейк, Зебидаст. Салом, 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 ва алейкум ассалом. Ва алейкум ассалом. Кияин афшав ношигри сарат ки? Ту чӣ нависондаси? Худо бигирад, чор мепаридӣ, нависондаи ранги Рамазон шудӣ. Барои ошхона ҳама ҷои зур Москва, ака. Боварам ки як сол дар соҳиби хона, соҳиби ҳамаи чиз меша. Охи, пул надорум, пул надорум. Гим чиай? Гим чиай? Я чӣ хандидам, дударҷон. Саломат бошӣ, раҳмат. Салом, назим раст, ҳози хуби, тенҷӣ? Омадем, насибам ҷаде. Бекор. Ака, кӯшиш кун, я ошхона кушо. Иншааллоҳ, мешавад. Саломатӣ боша, иншааллоҳ, ҳамаш мешавад уста уста. Питер тенҷай бием. Питер ноя чӣ хандон, дадаҷон. Раҳмат, саломат бошӣ. Яке чашм ғалтида, ава ай касе буд, ҳамунҷо мондагӣ, намедонам. Ҷура тайку нависондай, Рамазон чӣ қард кадай. Абдуибрагим, салом алейкум, бародар. Ами Абдуибрагим да, бародарои азиз, ман як дудаҳан гап дорам. Нигоҳ куда, Абдуибрагим, ту дар комментариҳо бисёр гапҳои безеб менависонӣ. Ман чанд видеомда аҳамият додагим, ки гапҳои безеб безеб бисёр нависондагӣ. Ту паат ҳамаро фиреб мекунӣ. Чи дар иҷа, чида уҷа не, ки фоидат нест. Нависондаи, ту паат ҳамаро фиреб мекунӣ, чи дар иҷа, чи дар уҷа не, ки фоидат нест. Кира фиреб кардам, бародар Лев? Я одам шагу, ман кира фиреб кардам? Абдуибрагим, ай худо наметарсӣ ту? Ин қадар дар ҳамин комментариҳо гапҳои безеб менависонӣ, дилит ихи сиёҳ. Айбо ному темболи Абду Ибрагим мондага, номи исломӣ ва таври худат Абду. Ту ҳамин хатогии мана дар ки ҷо дидагӣ? Буроем, бародаро, смело гап занем. Ягон ошибкаи мана дида бошем, буроем, гап занем. Ман қабул дорум. Ман на ҷанг мешавам қатито, на ҳичи. Не ки тӯҳмат накунем, тӯҳмат накунен, ай воздух ганият накунен ягон чира. Буроем, просто на чизе ҳастай, ҳамон чиза гап занен ҳамаша. Ман аз соли 2000-ум сол то 2008-ум сол дар Москва будам. Ягон ҷо ба Москва намебуроя барои ошхона. Не, Москварам зурай, рост мегӣ. Салом алейкум, ҳамакаса. Ва алейкум ассалом. Дар Ваҳдат чӣ? Дар Ваҳдат ҳам ягон каса фиреб накард. Хайна, буроен, шумо ба факт гап занен. Охи, ки гӯе, ки Исмоил дар фалон, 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 фалон ҷо фалон хел ту, мисол, ягон одама фиреб кардӣ. Буроен, доказать кунен. Ай воздух гап назанем, бародаро, тӯҳмат накунем. На. А бача, чӣ дар доказать ҳаст? Доказать боша, давай доказать ки, бародар, буро. Лев, доказать ки, бародарҷон. Дар киҷо кира фиреб кардам? Кира фиреб кардам? Дар киҷо? Ай, на, номрои ватсапи мана гир. Дар ватсап ссылкаи эфирро роид мекунам, буро дар иними эфир гап зан. Рӯ та нишонам натӣ, қабул. Лекин фақат тӯҳмат накун, буро гап зан, доказать кун. Ина номраи ватсапи мана навис: 400 00 95 25. Ссылкаи ҳами эфирро роид мекунам, буро дар эфир гап зан. Ё ки телеграм каналай ман, ссылкаи эфир дар телеграм канал мондагиай. Чӣ гапе дошта бошӣ, буро дар эфир чахчах кунем. Исмоил, ошхона чӣ шид? Ошхонам халос шуд, надорум дига ошхона пошхона, ҳечи надорум. Салом, ака Исмоил, чӣ хел қатитон ҳамсӯҳбат шавам, ака? Номром 400 00 95 25. Ман дилам ба миллатам месӯзад. Ман фақат ба тура наменависам, любой блогерда менависам. Охи, бародарҷон, нигоҳ куда, любой блогерда менависам мегӣ, нависон, не ки тӯҳмат накӣ, бародар. Як гапҳои ту менависонӣ ки, як гапҳои ту менависонӣ, бародар, ва ё тӯҳматай нисбати ман, нисбати ман ва ё тӯҳматай. Тӯҳмат накун, буро гап зан, нагла, буро ҳамаша хойдави чизе ҳастай, гап зан. Ёрушона сиём мекунан, ака. Ӯ бечора занака. Кадом бечора занака, бародар? Кияй ӯ бечора зана? Лев подписки аввалатонай, дар китобхонаи Питер буден, гапҳои зур гап мезад, авози боша душмантон шуда. Дар Питер эфир мекарден, ира медромад, ози боша душмантон шуда. Ман намешиносам и Лев. Хай, Лев мо дунёра Лев ҳай охи. Салому алайкум, сози хуби, бародар? Мешава ҳамса, ҳамсоя гуфт. Кадом ҳамсоятон? Кадом занак? Кадом занак? Кадом ҳамсоятон? Чӣ, чӣ гуфтеси ту? Буро гап зан охи ҳамаша. Что Рамазон, что ту, что Фахриддин, что Фаррух, фақат миллата пас мезанед. Фақат барноматон ҳаромхӯр, дӯст, фоҳиша бас менавис. Диди, бародар, ту, значит, видеои мана тамошо намекунӣ. Ман кроме Рамазон ягон каса пас намезанам, фаҳмидӣ? Ман, бародар, одамои гумшударо видео мекунам, корои ошхонама реклама мекардам, қурутобхонама, корои хидма мекардам. Ман ягон каса ягон вақт пас назадам, фаҳмидӣ, бародар? Салому алайкум, чӣ хел, братҷон? Омаде? Омадагӣ, саломат бошӣ. 2 рӯз шуда, гап нест, братҷон. Ассалом, биё, эфирда иштирок кун. Газ салом намекунӣ, бача? Ассалом. Салому алайкум, аку. Диде, додари Сақа, Сақара ҳама мешиносад. Исмоил, ту иншаалло пеш берай, раҳмат. Ҳамсоя гуфт Исмоил. Лев нари ё ки мода? Барои чӣ дига миллат ранги мо нестай? Барои чӣ шумо фақат миллата пас мезанед? Абду Ибрагим, миллата дар пушти пардаи миллат ба ҷо нашав, бародар. Дар ватсап мега, рӯ парутон мекунам. Гир, ватсапи мана гир: 400 00 95 25. Номрои ватсапи ман 400 00 95 25. Ман, бародарои, нимиҷода як гап мегум, гӯш кунед. Аз соли 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, на чанд сол мешавад, ман дар даруни интернетам. Э, чашмон пур шуд. Ман дар даруни интернетам, бародаро, валлоҳи қасам мехӯрам, валлоҳ, биллоҳ, таоллоҳ қасам, се намуд қасама. То ҳозира касера сбор кушодам ё ки кадом сбореда иштирок кардам, на картаи хидма мондагиам, на ягон таш даже як дирам гирифтагиам, як сомон даже ягон зот гирифтагӣ нестам. Кадом одами гумшудагиеро ки видео кардагиам, ай ҳамун вақт то ҳозира ягон зоташ як рубл намегирам, як дирам даже намегирам, фаҳмидед? Ман а Ютуб пул кор намекунам, бародаро. Ютуб ман да пул наметия, умуман ягон дирам пул намета. Кадомед Ютуба сарфам равен, ина марҳамат кунен, хезен, биёен, бинен бо ай наздик. Мақсад, кадомед мефаҳмем, биёин, биёин, телефона метем, то нагирем, ҳамаша ковем, проверка кунем. Ман ягон дирҳам а Ютуб намегирам, бародаро. Ай интернет ман да ин ими фоида буд, ки корҳои худма реклама мекардам, корҳома пеш мебурдум. Мақсад, на куру тобхонама, ҳеҷ ҷома ман, мисол, ав як касама реклама мекардам. Салом алейкум, дар эфир биё, ҳеҷ гап надорам, удалить намекунам дай ман чиза. Мақсад, ки ҳамин чизоро ман реклам я одам не ки пурсидестам, дактака дидакта як лин дурундай, ба фикрам, хеле шуд, омада рафтеста, чанд бор шуд, омада рафт. Мақсад, ки, бародар, тӯҳмат накунед, халос. Ман ба ин корро тура офарин мегӯм, унам аму кӯдака дӯст бировари Рамазон ошоналатай, ман пишти ӯро намегирам, бародару. Кӯдак 8000 доллара дизегай, 8000 доллара ба медони, бо кроми ӯ 8000 доллар чанд каси дигара тӯҳмат карага, пула гирифта гирехтага, чанд кас падудар мондага, то фаҳмидан, то кофтан, ёфтан, то ҳамаша аниқ кардан, ки чанд каси дига ай кор бекор шуд, чанд тоҷики дигар. Чашмон пур. Ҷумахон Мирзоев, оҳо, салом алейкум, Ҷумахон, созитен, ибра фаҳмидем, бародар. Мақсад, ки фақат тӯҳмат накунем, тамом. Не, лев, лев, буро дар эфир гап зан, бародар. Дили дар худат пур бошад, чӣ вай мекунӣ? Буро, рӯта нишон нате, ина рӯта нишон нате, буро дар эфир ҳамаша гап зан, нақл кун. Ман ягон гап надорам, бародар, буро гап зан. Ман дилим ай худам 100 фоиза пурай, 100 фоиза, алҳамдулиллоҳ, Аллоҳро ҳазор бор шукр мекунам, дилим ай худам пурай. Ман ҳаққи ҳеҷ кара хӯрдагӣ нестам. Буро, любой хи гап зан, фақат тӯҳмат накун, ба хотири Аллоҳ, тӯҳмат накун, тамом. Фаҳмидӣ? Барое ки тӯҳмат ҳам кунӣ ку, ман доказать карда метавонам. Та буро гап зан, любой ҷода, дар эфири ман мебурои, дар эфири любой кас буро гап зан. Уна равен Рамазонда дошта бошен, ягон доказать, Рамазонда гап занем. Мақсад, ки ман дилим ай худам пуррай, алҳамдулиллоҳ. Ман то ҳозира ҳаққи ҳеҷ кара нахӯрдам, фаҳмидед? Вақте стройка кор мекардам, давраҳои стройка кор мекардам, ман худам калаву пӯст ба дастам кор мекардам. Ман посредникӣ намекардам, бригадирӣ намекардам. Мақсад, ҳаққи ягон каса намехӯрдам, ягон каса кор намефармодам, аз сари ягон корум ҳақ намегирифтам. Кадоме қатъи ман дар стройка кор карага, бачаҳои Питер, бачаҳои тоҷик, ҳамаш мана медонанд, ки ман, мақсад, ҳаққи ягон инсона нахӯрдам. Дилам ай худам пиррай, фаҳмидед, бародаро? Ҳамин тӯҳматам накунам. Худораҳматӣ отам фақат як гап мегӯ: «Худованд ай тӯҳмати ногоҳмон паноҳ дорад». Ҳамин тӯҳмати ногоҳмон накунанд, маку дигашта пашшолу намебарад. Ин овои биним рехбу ба ҳамеди шумо. Сагпароно лева парондан дар парондан биромад, рафа эфир. Э, напаронеша, э, бача, эй, сагои шикориро пароне. И саг нав пайдо шудага, и кадом саги дайду, напароне сагои дайду. Ака Исмоил, созӣ меша, раҳмат. И лев саги худмона, напаронеша, и одамои худмона бу медро. Лангарида дорам як канал тада надорам, ман намешиносум, бародар Пабло, хта намешиносум, ключ дода наметавонам, бираҷон. Мақсад, Ватсапи ман да биро алоқа, ман бинам, ки худа дар ки ҷои. Ман ключ фақат шиносом да метавем, бехафагӣ. Як вақт як ключ додум дар мардум, ключ додум чанд тишта, вай ключ па чанд корро мекардай, мо намедонистем. Ба меди ключ додан мо гапшинав шудем, қариб даф кун. Акай парикмахе, мӯи сари мана паст кара метонӣ? Мӯи сари мане ки ёжикай, медони, сихсихака, пасткунии мӯи сари ман хиндай. Бародаро, парикмахер чи ай, бародармон, кадомет мӯи сартона ягон причёскаи гизалаи фокс покс каранием, биёин. Бобоҷон да дорум. Чия, бобоҷон да дорӣ? Лев, лев куҷо шуди, ношигрид? Леви мода биди, нар биди, нафаҳмиде. Кадомет гап дошта боше, ватсапи ман ҳаст, ватсапам данависен, телеграмам данависонен. Ва алайкум ассалом. Чӣ ба ватсапҳои хел безеб кор кардиса? Ака Исмоил, ба пеш, ай Уфа. Оҳ, мардами Уфа, салом алейкум. Ака Исмоил, ҳаддушӣ мегум, як кӯшиш кун, дар Москва як столовый кушо, ака, беҳтарин ҷой. О, пул надорум охи, дорӣ пул, биёр, пул тема кунем, ё биё кушоята, ҷой кор кунем, партнёр шавем. Ту пул ай, ту документҳо ай, ту кор ай ман. Ҳаста ягон пул дорӣ вазнин? Э, бачаам, биним, ами бега соз шуда буд, ами шаб саҳар соз буд, боз сар шуд. Чӣ касалай, намедонам. Ба чашмон сӯхта мегирад, бовар мекунӣ? Ин ҷои чашмон. Э, не, ами чашмон қати гирифта, чашмон дард мекунад. Ман дар Тоҷикистонам, ака, Тоҷикистондаи. Иван Иванов, салом алейкум, мардуми шаҳри Екатеринбург, созен, хубен, тинҷен? Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Худо нигаҳбон бошед, сабр, саломат бошед, зинда бошед, худам Аллоҳ нигаҳбон бошад. Одам мегири ё не? И парка ке? Дастаро дафт фашфш мезир. Ва алейкум ассалом. Талои Тоҷикистона чанд сум фурӯхтӣ? Натонистам фурӯхта, нафурӯхтам, банкрот шудам. Чизо маядутша, чизо маядутша фурӯхтуму, чизо маядутша фурӯхтум, исусу не, ки дига боқимонда чизом ҳама ҳамунҷа монда истода. Роста мегам, ман маслиҳат додастам худат ба да ҳама. Хай, ҳоли кани бинем. Дар эфир набиёй. Исмоил, Приморский кафеда кор кардест, кор накардӣ? Не, дига одам гирифтагиаша, дига одамо кор кардисям. Барои пул кор кардан, хусусан дар соҳаи тиҷорат, ягон ҷо ба Москва намебирояд. Аки соз рост мегӯ, пул надорам охи. Москва дар нарху наво қимата. Эй, хеле да скучно, баъд шуд, ягон кас неста эфир боло бироя, чахчах кунем қақат. Рамазон. Вай дар дигар шаҳрай, бародарохӣ. Вай дар худи Томскай, Омскай, ки ҷоай тарафи Сибир дай вай. Вай ман қариб 50-100 ҳазор километр дура. То уҷара мери ки, бародар, саҳар мешавад. Давай тош такси, бобоҷон, ҳаворо бугӯ, дастгирӣ кунанд. Меша ҳамаш, брат. Исмоилҷон, шер намекунам. Вай дурае, ман хеле дурае вай, бародар. Вай ман. Салом ва алайкум ассалом. Мега, ака, дар Тоҷикистон будӣ, ман чанд бор кафед рафта будам. Аа, хай, соза. Маяковский, а? Калинка, калинка, калинка моя. Калинка, калинка. Мӯи сарпасткунӣ ҳамин нархот ҳамина? Мужская стрижка 400 сум, окантовка бороды 200 рубл, помыть голову 50 рубл. И шугарингш чия? Шугаринг лица 100 рубл. Кля ҳам клей. Бале, бале, ба фикрам бекори нависонда, братан. Бале, бекорам, ака. Ҳозир чӣ хела граница дар аэропорт ғам наметам, мегам, бисёр мегардонам аэропорт. 17 соат ман монкарам, лекин кам гардонда, ҳама гузашт қариб. Кадомера гардондам, проблемаи пешина дошта, ҳавоёра гардон, я се чор каса, тамом. Дигова ҳама гузаштанд. Ва алайкум ассалом. Э, ягон тадбирои рӯи эфири қачахчах кунем, ба худо, чӣ хеле шумо зиқ шудиме, бача, худум тоқа. Ассалому алайкум. Через Домодедов рафтӣ? Не, Жуковский қатӣ. Ва алайкум ассалом. Жуковский қатӣ омада будам, Жуковский қатӣ. Ҳоҷӣ, пули ҳамон акара чӣ шид? Холиқов Рамазон партоф ё не? Ҷавоб: не, напарфта. Давлатов Ҳоҷӣ Хоҷаев, Давлат Хоҷаев, салом алайкум. Ягон кас набиромад, рӯи экран чақчақ кунем қатиш иқа? Не, ага не, бародаро, мекишем эфире хе бошад. Ягон кас гап надошта бошад, бироем, равем, эфир тамом, хайри хиш кунем. Ягон савол надорем, гуфтем, ягон гапу саволо боша, марҳамат. Чун ба Худо. Ассалому алайкум, ассалом. Майли, бародаро, алло нигаҳбонтон. Тагда меша. Алҳамдулилла, созум, хубум, раҳмат, брат. Мегум, агане хайри хиш кунем, панотон ба Худо.